ассалому алайкум бародарони гиромӣ, бо шумоам доктор Аминов Раббонӣ. Дар дасти ман ва дар назди ман растание вуҷуд дорад, ки дар баъзе аз минтақаҳои Тоҷикистон онро газна, сӯзинка ё ин ки крапива мегӯянд. Барои фоидаҳои шифобахшӣ ин бениҳоят фоидаҳои хуб дорад. Якум, барои нафароне ки мӯи сарашон тунук аст, мӯи сарашон ғафз намешавад, инро обашро ҷавида баъди ҳар як душ кардан дар як ҳафта 2 маротиба бо миқдори 200 мл ин оби ин мақсад мӯи сарро мешӯем. Албатта ки мӯи сарро ғафз мегардонад ва намегузорад ки мӯи сар ғалтад. Барои чӣ? Таркибиш аз цинк, селен иборат аст. Барои ҳамин фоидаҳои хуб дорад. Ва нафароне ки геморрой доранд метавонанд ки дар оби ин обе ки мақсад миқдори 200 грамм инро дар 1 литр об ё ки дар 5 литр об меҷӯшонанд ва он обро ширгарм карда дар дарунаш мешинанд, яъне тафӣ менамоянд бо миқдори 10 минут ва бо рӯзи албатта ки 5 рӯз. Нафароне ки варикатсел доранд метавонанд хокаи инро мақсад майда карда бо каме миқдори вазелин омехта карда дар ҳамон ҷойҳои дармандӣ, яъне дар барҳои моядон банданд. Албатта ки шифо медиҳад. Чӣ фарқ надорад варикатсели якум, дуюм ва сеюм бошад. Ва агар оби инро, яъне 10 грамм инро дар 100 мл об ҳал намуда онро нӯшанд, албатта ки макрофлораи рӯдае ки мақсад рӯдаҳои хунукзадагиро албатта ки мегирад ва миқдори зиёди ин метавонад ба гирибок ва ба иллати ҷигар оварда расонад, яъне метавонед ки зиёд истифода накунед. Бо шумо будам доктор Аминов Раббонӣ. Наварҳои моро дастгирӣ намоед, падалитса кунед ва чӣ саволҳое ки доред дар зери коммент нависед. Газна ё ин ки сӯзинка шифо барои бемориҳои далбуро зикр намудааст.